матбуоти пештара чихел гӯям мисол нашрото бисёр нақстар буду ҳозира хай на он қадар мақолаҳо ё ки чиёи пурмазмун бошад ки то ин ки мо мисол аз онҳо тарбия гирем мисол дар оянда бо насли навраса мисол нишон диҳем. давраи бачагӣ давраи донишҷӯӣ бисёр мехондем эътиқод доштем. ҳозир бовар ки ҳамин нафақахир мардум на зуру шаму рӯзномода намерасад. хабарҳои ҳаррӯзаро аз куҷо мегиред? хабарҳоро аз шабакаҳои иҷтимоӣ. кадом шабакаҳои иҷтимоӣ? шабакаҳо ё ютуб бошад ё телеграм бошад ё дигар бошад. радио озодӣ, азия нewс чанд тайдақа. ба фикри шумо расонаҳо дар ҷомеа чӣ нақш мебозанд? расонаҳо дар ҷомеа хай нақши муҳима мебозанд. Дигар хабарҳои ҳама ҷо бохабар мешавад. шумо кадом расонаҳоро мешиносед, медонед? намедонам. озодӣ азия расона медонед? шумо бештар чӣ хабар мехонед? بیشتر وکیده تماشا میکنم. باز سپورت فوتبال تماشا میکنم. نه التماس مرا سلامت.